14 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба қонунҳое ки Маҷлиси намояндагон ва Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон қабул ва ҷонибдорӣ намуданд имзо гузоштанд. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сармоя ва ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузорӣ. Қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ворид намудани илова ба Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба қонун дар бораи ӯҳдадории ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ аз ҷумлаи онҳо мебошанд. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сармоя ва ҳавасмандгардонии фаъолияти сармоягузорӣ ба дастгирии давлатии сармоягузорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузорӣ равона гардидааст. Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ворид намудани илова ба Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятиро барои дар шабакаҳои иҷтимоӣ гузоштани лайк ё дигар аломат бекор мекунад. Қонунҳои ба имзо расида барои рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар ва баланд бардоштани зиндагии мардум мусоидат менамояд. Матни пурраи қонунҳо дар матбуот нашр карда мешавад.